ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, ҳама каса созаен хубен, саломати хубай, насринон созай. Ирӯз 4 декабри соли 2024 барои шуморо 12 дона хона навор кардем, як дона эълон навор кардем. Бо диққат тамошо кунед. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. Дӯстони азиз, навори байдна реклама када фурӯша мегузорем. ирӯза наворда ҳаста як апаш када хона дар корай. хонаҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ноҳияи Фархор, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи Хурусон, шаҳри Ҳисору Ваҳдат. хулас беҳад хонаҳои арзон аз 100 000 сум боло ҳай нархо. аз ноҳияи Вахш, ноҳияи Қумсангир, шаҳри Бохтар, ҳамин тарафо хулас хонаҳои фурӯшӣ дорем. бо диққат тамошо кунед. фақат ҳамаш арзон ба гарантияшай. тохи тамошо кунед. наворда лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен, максимални дастгирӣ кунен. Саудо ТВ навора сар мекунад. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз умми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз умми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, мегзарем ба аввалин эълони ирӯза. дӯстон мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мада хона дар корай тариқи кредит боша аз Душанбе, тарафҳои Регар, Ҳисор или Қурғонтепа боша метавонам ҳар моҳа 5000 сомонӣ супорум. арзиши хонатон то 200 000 боша агар мешавад. рақамҳои WhatsApp 3651 ёки дастӣ +7 999 занг занед. дӯстони азиз, касоне ки ҳамин тарафо хона дорен, Ҳисорай, Регарай, Душанбеай, Қурғанай, мега ки хона бо оғил дошта боша, ма гов мола мега мақсад гов мол мекорем мега мекунем мега хулас дар кор монай, каси дора занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи Калхозобод, ҷамоати Туглан, деҳаи Питилет када қарор доштааст. обши 16 сотих замин масоҳат 8 сотихи отдельни. нархаш 130 000 сомон. ватсапшон 76 37 метавонен занг занед нашоти ҳамин хона. ба доллар 11800 доллар, ба рубл 1 800 000 рубл бо савдо мешава. ду участка мешава мега. битта временка дора. нашод масъалаи ҳуҷҷато камбуд надора. хулас касе ки мехара дар WhatsApp мо нависонен, маслиҳат мекунем, мефурӯшем меган. 130 000 бачаҳои азиз, шумо пурса ака нархо ҳамирӯза наворда арзон монде баҳри шумо. деҳаи обод мардам ҳама зиндагӣ дора. ин ҳамин хона бинен, савдо кам мешава. 16 сотих, ду участка мешава 8 сотих. занг занем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ сеҳуҷрага 1.12 сотих замин масоҳат дорад. ноҳияи Вахш пеши дарвозаба қарор дорад. 180 000 сомон нарх. рақамҳои дастӣ 45 71 занг занед. мега ки се дар хона бо калидори 10 метраш, анҷомхона, ошхона пурра таъмин кардагӣ, мақсад таъмир кардагӣ, бо хишти хом сохта шудагӣ, дорои барқу об ҳастай, ҳуҷҷат дорад. наздикии баромадгоҳи дарвозаи калони ноҳияи Вахш 80 метр аз тарафи чап ҷойгир мебошад. дорои 1.12 сотих замин масоҳат ки бо нархи 180 000 гуфтем, савдош мекунем. мардами азиз, мардами ютуб, марама занг занен, маслиҳат кунен, маъқултон боша бигирен. аз Саудо ТВ фақат эълон кардан як дона лайка бизанен, гарани хирсан мешавем. медонем бачаҳои азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки чӣ хеле ки проектша десен ду этажа ҳай. ин ҳамин хона савдо карда мешавад. нигоҳ кунед, хона дар Душанбе ҳай, сементзаводда қарор дорад. 165 000 сомон нархи хона. бачаҳо нигоҳ кунед,
165000 да метонен ҳамин хонаро бихарен. бисёри бачаҳо мегӯянд ки хонаҳотонро қимат навор мекунен. чизе ки роӣ кардан ҳаминро мақсад қабул кардем, ҳамин хел навортон кардем. 2 этаж мегирӣ, ремонтш мекунӣ, зиндагиро сар мекунӣ. 4 сотих масоҳати бениҳоят калон темболи Душанбеда. боз 4 ҳуҷра, 2 та поён, 2 та було, 2 этаж. маълумоти пурра занг занен. бачаҳои азиз, замин, хона, мошин чизе бошад дар WhatsApp мо роӣ кунен. мо навори бадна реклама карда фурӯшта мегузорем. метавонем хонаҳотонро рафта худмон видеонавор карда фасон карда мақсад бари тамошобино пешниҳодаш бикунем. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 3 ҳуҷрага 10 сотих масоҳат ноҳияи рӯдакӣ Аманалда қарор дорад, ки бо нархи 150,000 сум савдо карда мешавад. ана хона дохили хона бачаҳои азиз 150 таш мега ки бо савдош мекуна. маълумоти пурра занг занен. хона мега дар Магмуруд 12 километр боло ай Аманал қарор дорад. хоб 3 хона 10 сотих масоҳат замин бо чизи чорааш мақсад савдо карда мешавад. харидори конкретни боша агар муомила мекунем. ремонти хона фасон бад нест азиз. ина беруни хона. маълумоти пурра оиди хона 49 рақамошонаи ҳозӣ занг зада масиҳат карда бигирен. лайкора монен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. чиқадр ки амрӯз навори мо хонаҳои арзон фақат бисёртар ғалтагай, ҳамин хел хонаҳо зиёдтар иншоалло мешава. каси подписатсия кард успеҳ мекунад, ягонча мегирад. дӯстон азиз, мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 комнатага 7 сотих замин масоҳат дорад. гирди хона понли маҳкам ноҳияи Фархорда қарор дорад. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор 2 ҳуҷрага 7 сотих масоҳат ортабуз мега пушти мактаб сӯрошна фурӯхта мешавад. ду дар хона кухни, калидор, баня. мақсад ки кухни доштааст, калидор доштааст, баня доштааст, об свет ҳаста мега. масъалаи ҳуҷҷатҳоро гирем агар камбуд надора, ҳамаша садфоиза кардагием. хулас мефурӯшем 165,000 сомонида ки бо арзонаш мекунем. занг бизанен, масиҳат кунен, бигирен. хонаотона фақат телефонотона видеонавор мақсад чиқар бикунед ки телефонотона баракӣ бигиренда видеонавор карда роӣ кунен. ба видео реклама фасон мешавад дӯстон, чунки чизе ки живоӣ бошад чем сурат видео беҳтаринай. фақат агар битонем видео кунен, натонем баъд сурат гирифта роӣ кунен, реклама карда фурӯшта мегузорем. бачаҳои азиз, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната 6 сотих замин масоҳат дорад. шаҳри Ҳисор Сумбулада қарор дорад. ира дӯстон азиз, шумо как замин қабул кунед намешавад, чунки хоб ҳамин састани ҳавли ҳамвор уҷадаята временка кардагӣ 100,000 сомон меган савдо мешава. бо шаҳри Ҳисор деҳаи Сумбула 6 сотих қарор дорад масоҳатша. мақсад мегирен худтон хеле чапаш мекуненда хиштоша истифода мебаренда аз сари нав бо проекти худтон хонаро мебардорен, зиндагиро сар мекунен. ҳамин ҳолат мақсад сата меган савдо мешава. бо касе ки харидор астай ами деҳаи Сумбулада ҳамин тарафо участкагирай хонахар астай, ина марамат ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат кунен, маъқул боша бигиренша. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната 7 сотих замин масоҳат ноҳияи Ҳамадонӣ Мир Саиди Али Ҳамадонӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ деҳаи Панҷруд Московский пеши каналда қарор доштааст. савдо мешавад бо нархи 150,000 сомонӣ муомила дора. рақамҳои дастӣ 9807 занг занед. срочна фурӯшӣ хона дорем меган дар ноҳияи Ҳамадонияи деҳаи Панҷруд Московский пеши канал. худотон маълумоти пурра оиди хона бигирен. ин тараф битонош рехтагӣ тапа тайёрай хелаки бачаҳои азиз, ҳамин нарх навам беҳад қиматай. темболи битонош рехтагӣ истида хона дорад. ҳамаша иси дарахтҳои мевадиҳанда
150 та мега муомила ҳам мешавад. Нашуд масъалаи об свет проблема нестай. ҳуҷҷатҳо масъалаша хай ҳечи нагуфтан, худотон пурсон шен, маълумоти бештарша бигирен. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки се комната масоати 8 сотиқ, вахш, савхози вахш, шаҳри бухтар, қурғани пешина. ин ҳамин хона мебинен, дар ҳол бояд савдо карда шавад бо нархи 120 000 сомонӣ бо муомила дора. рақамҳои 49-40 метавонен занг бизанен. хона дар назди хоб мақсад вахш, савхози вахш дар қарор дорад. назди ҳавлигии хона 8 сотиқ замин шай обшӣ, 3 дар хона кардагӣ, хона коробка, булош пӯшондагӣ. хулас маълумоти бештар занг занен. об свет ҳам дора мега, ба рақамҳомон занг бизанен. 49-40 номерои соҳиби хона. муомила кунем бачаҳо азиз, чахчах кунем, маъқул боша бигирен. лайкҳоро монен, подписатсия кунен, чанқа метонен. ҳамин наворҳоро поделитсия кунен. дар тиктоки инстаграм даромад бо номи Саудо ТВ дорем профил. бизарен дар оҷа хонаҳо навор мекунем. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки даҳум хона 4 ҳуҷра 6 сотиқ замин масоҳат, кӯчаи Али Раҳим, ноҳияи Муъминободда қарор дорад. ана ҳамин хона дӯстон азиз. рақамҳои WhatsApp 8085 ҳозир занг бизанен. срочна ҳавлии фурӯшимон 4 дар хона 6 сотиқ масоҳат бо временкаш мега, 4 дар хона бо временкаш дар маркази райони ноҳияи Муъминободи кӯчаи Али Раҳим қарор дорад. хонаи замини 6 сотиқ замин, 4 дар хона. ҳамин состояние кардагӣ муомила ҳам бо камтар мекунанд. 140 худотон бо маълумоти бештарша занг занед. не ки мега бояд срочна бифурӯшемша. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 4 ҳуҷрага 5 сотиқ замин масоҳат, деҳаи Исмоили Сомонӣ, ноҳияи Хуросонда қарор дорад. ҳавли стяжка, чойлоби ангур, дарахтҳои мевадиҳанда, ремонти хона фасон замонавӣ. хона дар ноҳияи Хуросон қарор дорад. ҷои нағзай дар мобайни раҳи Душанбе Қурған қарор дорад. бо муомила ҳам дора. бисёр чиз чорааш меса мега. хона обшӣ, ами хона худаш 265 сотиқ, агаротош қати 240 дига, обшӣ 5 сотиқ замин масоҳат. балниса, мактаб қарибан, кондисионер дора. кондисионери хона места 190 та меган, муомила ҳам мекунанд. кадомида дар корай? ина маромад, пажалуйста занг занен, чахчах кунен, бигиренша. дар комментария ҳатман нависонда монед аз куҷо то чанд сума хона навор кунем. фақат комментариёра мехонем дӯстон азиз. мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 3 комната 8 сотиқ замин масоҳат, хона дар ноҳияи Данғарат, деҳаи Кулуқсойда қарор дорад, ки бо нархи 110 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. WhatsApp-шон 79 ҳозир занг бизанен. хоб ин тараф барои баъзе хонаҳои барак мега бетоно рехтагӣ тайёракай 110 та. хоб баъдан бо 3 хона чхел мебинед, вардоштагӣ, булош пӯшондагиай, шкатур кардагиай, 3 дар хона. агар конкретни харидор бошен бо савдош мекунем. документҳо ҳам 100% ҳай, муомила мешавад. хонаро омада бибинен, бо ячинимчи арзонаш мекунем. худотон будсон маълумоти пураша ҳамроҳи соҳибхона занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. фақат Саудо ТВ баъри шумо реклама мекунад. оиди хона боша, рақамҳои худошона занг бизаненда чахчах кунем бачаҳо азиз. мегзарем ба 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 3 комната 7 сотиқ замин масоҳат, ҷамоати Меҳробод, ноҳияи Файзободда қарор дорад. 150 000 сомон нархаш. ана ҳамин хона мебинен, бояд дарҳол савдо карда шавад. рақамҳои 37-92 ҳозир занг бизанем. 3 дар хона, ҳавли 7 сотиқ, об светш мега, бахшиш об постоянӣ ҳастай, райони Файзобод, ҷамоати Меҳробод. мақсад ака гуфтесай об
пастая ниҳай светшам фикр мекунам камбуд надора. Акоз ҷое нест ки свет надошта бошам. 150 тадан ҳамин хонаро дӯстон харидорӣ мекунем. навор тамом шид. Чизе ки ёфтем, чизе ки рӯй кардан ҳамаша баҳри шумо навор кардем. бачаҳо азиз, лайкотона фақат бимонен. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори баъдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунен. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.